Бисёриҳо хайр мекунанд, видео карда дар шабакаҳои интернет мемонанд. Оё ин савоб дорад ё на? Яъне хайрҳое ки бародарони азиз ва гиромӣ дар ана шабакаҳо агар шумо бинед дар интернет, мо алалхусус дар ҳамин даврони ки гармии ҳамин коронавирус буд ё ковид-19 меган, аз тариқи ҳамин интернет нигаҳ мекардем ки дар тамоми минтақаҳои Русия Аллоҳ баракати дунё ва охиратшон тиҳад, бародарое ки имконият доштану шароит доштанд маблағҳошона бароварда барои мардум маводи хӯрока харидаву хона ба хона тақсим карданд. Аллоҳ баракаттон тиҳад. Бисёр як гӯем иншоаллоҳ аз Худо умед аст ки шумо дар ин кори кардагитон Аллоҳ ва расули ӯро аз худтон розӣ гардонидед. Ин кори шумо кардин, додарои азиз, касе ки маблағҳоро баровардаву дар ҳамун хел вақтҳо дасти мардума гирифтанд, иншоаллоҳ шумо бо Аллоҳ тиҷорат кардед. Худо хоҳад ҷои он пулҳо ку ҳама бо пур мешавад, вале дар баробараш ин қадр савобе ки шумо гирифтед, ин қадар гуноҳҳое ки аз шумо мағфират шид, ин як фазли Худо буд ки шумо бархурдор шидед. Бигзор бин ояти Қуръон чӣ мегӯяд. Агар ҳамура касое ки мисол камера карданд гӯем ё видео карданд ва мардум тамошо карданд ки киҳо маблағ, ҳатто номаҳошонам гирифтанд, ҳатто додагӣ чизҳошонам нишон доданд. Аллоҳи меҳрубон сураи Бақара ҳам дар ояти 271 ҳам дар ояти 274. Бин Худои меҳрубон чӣ мега? Мега аллазина юнфиқуна амволаҳум биллайли ваннаҳор сирран ва алония фалаҳум аҷруҳум инда раббиҳим ва ла хавфун алайҳим ва ла ҳум яҳзанун. Аллоҳи меҳрубон мегӯяд он касоне ки молҳошона шаб ва рӯз бин ошкорову пинҳон вақте эҳсон мекунанд, хайр мекунанд, Худо чӣ гуфт? Фалаҳум аҷруҳум. Худованд гуфт ба онҳо мо аҷр метиҳем. Назди Парвардигор аҷр ҳаст барои онҳо ва барои онҳо ягон хавфе нест ва онҳо ғамгин набошанд. Яъне иншоаллоҳ инҳо агар аз дунё ҳам ки гузаранд, мақсади оят ин аст ки инҳо ягон тарсе бояд надошта бошанд, инҳо ягон ғаме надошта бошанд, зеро ки Худованд барои инҳо мегӯяд бисёр як истиқболи хубе ҳаст. Барои ҳамин бисёр муҳим аст, бигзор мардум хайр кунад. Албатта пинҳониш иншоаллоҳ ки мақсад аз пинҳонӣ кардан яъне дар ӯ риё нест. Агар мо ошкоро ҳам ки мисол хайр кунем, эҳсон кунем, агар ҳамун хос ба хотири Худо бошад, риё набошад, агар ҳамун пинҳониш ҳам ки агар дар ӯ риё бошад ё дар ошкорош ҳам ки риё бошад, вай риё риё ҳаст дигар. Худнамоӣ ҳамаи вобаста ба нияти одамай. Агар ман ҳамин рӯзаи Рамазонам ки бигирам барои худнамоӣ бошад, ё ҳаҷам ки равам барои худнамоӣ бошад, ё ин ки мавъизаам ки кунам барое ки мардум гӯяд бисёр воизи хуб аст, бисёр мавъизаи хуб кардааст, аллакай вақте дар ҳамино ман риё дошта бошам, маълум аст ки инҳо пеши Худованд ҳеҷ аҷре надоранд. Инҷа фақат масъала як хайр намеравад, ҳамаи ибодат дар ин чиз вобастагӣ дорад. Вале касе ки ошкорову пинҳон садақа мекунад, ҳардуш ҷоиз аст, ҳардуш иншоаллоҳ пеши Худованд подош мегирад. Ин боз як тарғибу ташвиқи хубам ҳаст барои одамое ки оли хобанд, маблағҳо доранд, шароитҳо дорану вале гӯем тамоман ҳиммат надоранд, ҳиммат надоранд, ғайрат надоранд, дилсӯзӣ надоранд. Шояд ки ҳамин наворҳоро бубинанд як сари номус биёяд, шояд ҳамин наворҳоро бубинанд Мақсад ҳамун як заррае ки агар имон дошта боша, ҳамун дар ҷӯш биёяд, ки охи мақсад ҳамин мардакҳо аз мо чӣ камӣ доранд? Чаро инҳо хайр мекунанд, ман хайр накунам? Гуфта инҳо иншоалло бо тарғиботай, ташвиқотай. Барои чӣ мегӯянд закота эълон кун, ки закотай? Барое ки мардуми доро донанд, ки яъне аз мол закот додан дар корай. Аз ин лиҳоз ҳеҷ чӣ боке надорад, дурустай. Саволи дигар. Як дӯст доштам, баъди чанд вақт фаҳмидам, ки хоҳарамро дӯст медорад. Ба ӯ қаҳр кардам ва баъди чанд вақт ӯро бахшидам. Мардум гуфтанд, ӯ ба номуси ту бозӣ кард, бояд ӯро набахшӣ. Чӣ маслиҳат медиҳед, бобоҷон? Чӣ кор кунам? Хаяку ин хел аст, бародарои азиз, ки ана паямбар гуфтааст, ки ла тусоҳиб илла муъмин. Шумо вақте ки рафиқ мегирин, дӯст мегирин, як касеро дӯст бигирем, ки вай аз Худо метарсида бошад. Вақте шумо як дӯстеро мегирем, ки ҳақиқатан фосиқай, фоҷирай, бубин, Худоро шукр, ки оли мақсад фақат як хоҳарро дар нигоҳ кардааст, як хоҳарта тай чашм кардааст. Аллоҳ парда кунад, бисёре аз рафиқҳоеро дидем, ки занҳои рафиқҳошонда хиёнат карданд, модарои рафиқҳошонда хиёнат карданд. Барои ҳамин аслан ку ман имрӯз ҳеҷ кара тавсия наметавонам. Имрӯз он рафиқеро, ки мо дар китоб мехонем, ё рафиқҳое ки мисол ҳақиқатан рафиқи ҷонӣ бошад, дар ин аср ёфтани инҳо бисёри бисёр нодир аст ва бисёр ғайриимкон аст, ки мо рафиқҳоеро биёбем, ки ин рафиқҳо рафиқҳои ҷонӣ бошанд. Мақсад ки хонаи ман ки даромад, аввалан ман бояд ҳар як одама вориди хонам накунам. Вақте вориди хона касеро кунам, ки вай вақте рафиқи ҳамун имондору худотарс ки бошад, назараш мақсад тарафи поён бошад, на нигоҳи ӯ тарафи моли ман, тарафи фарзанди ман, тарафи модари ман бошад. Аз ин лиҳоз, додари азиз, шумо аввалан дар интихоби рафиқотон шумо хато кардем. Мегӯянд худкардара даво нест, шумо ҳамун худкардаен. Вақте худотон ҳам хеле нафарҳоро меёрену баъд имконият метен, баъд бисёр ҳамин мардуми мо як содагӣ дорад, ки ҳатто дар набудани ҳамун мардакошонам, рафиқҳои мардакошонам мақсад дар хонаҳо ҷо мекунанд. Мо мақсад мумкин ниятҳомо нияти нек бошад, хай мардак нест, хонаш ҳаст, вале аз хавфи и, аз хатари и мо мақсад бехабарем. Намедонем, ки сеюми мо паямбар гуфт шайтон аст. Ҳар оина шуморо мақсад дар шубҳа меорад, шуморо дар шак меандозад. Хуб, дар байни шумо баъзе мисол аллакай васвоса дохил мекунад ва шумо ба ҳар корҳои бадбахтона даст мезанед. Бар ҳамин, додари азиз, ана аз ин гуна рафиқҳо маслиҳати ман ҳамин аст, ки дур бошед, инҳоро рафиқ нахонед. Инҳо рафиқ нестанд. Оё рафиқ ҳамин аст, ки мара дар назди дигар рафиқом, дар назди ҳамсояҳом шарманда кунад? Вақте ӯ ба хоҳари ман, ба модари ман, ба маҳрамои ман вақте дастдарозӣ мекунад, оё ӯ чӣ гуна рафиқи манай? Худо раҳмат кунад, Ибни Синоро мегӯ: бо душмани ман чу дӯст бисёр нишаст, бо дӯст набоядат дигар бор нишаст. Парҳез аз он шакар, ки бо заҳр омехт, бигрез аз он магас, ки бо мор нишаст. Вале як дӯсте ки бо душман мешина, мега бо ӯ нашин. Чӣ гуна ин дӯсте ки дар ҳаққи хоҳари ман чӣ бадбахтиҳоеро мекунад, инро ман чӣ гуна дӯст хонам? Ин душманои мо ҳастанд. Суоли дигаре ки ҳаст: шахсе қасам хӯрд, ки ман ҳамин корро карда бошам, зане ки дар оянда мегирам барои ман 3 талоқ, вале ҳамон корро кардааст, чӣ мешавад? Агар касе Касе қасам хӯрад, ки мақсад ман фалон корро намекунам, агар кунум, оли зан надора ку, ҳамин зане ки ман дар никоҳ медарорум, ҳамун зан ба ман се талоқ. Яъне вақте ки агар ҳамин одам қасама шикаст ва ҳамун корро кард, ҳамин зане ки мегирад, ҳамин зан се талоқ мешавад. Ҳамин зан барои ӯ се талоқ мешавад. Барои ҳамин, бародарои азиз, охи қасам кам аст ё ин ки шарт аст, ки шумо бояд ҳамин қасам бихӯред, ки ман фалон корро кунам, зани ман талоқ? Ё бисёре ҳамин одамои зандор фақат ба зан талоқ қасам мехӯранд. Бародарои азиз, ин кори ҳазл нест, ин кори оддӣ нест охир.